бидуни намояндаи Толибон дар Душанбе вазъи Афғонистон баррасӣ мешавад. маъмурияти сафири Амрико дар Тоҷикистон Помершайм ба анҷом расид. медали биринҷии паҳлавони тоҷик дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураш. дар пойтахти Тоҷикистон конфронси байналмилалии гуфтугӯи амниятии Ҳирот бо иштироки мақомдорони ҳукумати то суқути Афғонистон, сиёсатмадорон ва коршиносони Тоҷикистону минтақа ифтитоҳ оғоз шуд. ҳамчунин дар ин конфронс Қосимшоҳ Искандаров, раиси Маркази мутолиёти Афғонистон ва минтақа, Фарҳод Салим, муовини вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон, Рангин Додфар Сипанто, раиси ҳайати машваратии Институти мутолиёти стратегии Афғонистон, Аҳмадвали Масъуд, яке аз роҳбарони ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон ва намояндагони давлатҳои Амрикову Русия иштирок доранд. қаблан иттилоъ дода мешуд, ки намояндагони Толибон низ барои иштирок дар ин конфронс даъват шуда буданд, аммо ҳеҷ яке аз намояндаи ин гурӯҳ дар ҳамоиш иштирок надорад. дар назар аст, ки конфронси байналмилалии мазкур 2 рӯз идома карда, дар он вазъияти амниятии Афғонистон ва минтақа, ташкили ҳукумати фарогир ва вазъияти ҳуқуқи башар дар Афғонистон баррасӣ карда шавад. маъмурияти сафири фавқулода ва мухтори Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Тоҷикистон Ҷон Марк Помершайм ба анҷом расид. дар ин бора вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дод. 28 ноябр вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин Ҷон Марк Помершаймро ба муносибати анҷом ёфтани маъмурияташ дар Тоҷикистон ба ҳузур пазируфт. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ба Помершайм барои саҳм гузоштан дар таҳкими муносибатҳои дӯстӣ миёни Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико изҳори миннатдорӣ намуд. дар рафти вохӯрӣ ҷонибҳо ҳолати кунунӣ ва дурнамои рушди муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистон ва Иёлоти Муттаҳидаро дар самтҳои сиёсӣ, иқтисодӣ, илмию фарҳангӣ, тандурустӣ ва маориф мавриди баррасӣ қарор доданд. намояндаи Тоҷикистон Наврӯзи Каримзод дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураш ба дарёфти медали биринҷӣ шарафёб гардид. тавре ки Кумитаи Миллии Олимпии Ҷумҳурӣ хабар медиҳад, чемпионати ҷаҳон оид ба кураш рӯзҳои 23-28 ноябр дар шаҳри Пунаи Ҳиндустон баргузор шуд. гуфта мешавад, дар чемпионат варзишгарон аз 60 давлат иштирок карданд. Тоҷикистонро 3 варзишгар Муҳаммадризо Қувватов, Наврӯзи Каримзод ва Фаррух Маҳмудов намояндагӣ карданд. аз миёни онҳо Наврӯзи Каримзод дар вазни 73 килограмм ба гирифтани медали биринҷии чемпионат мушарраф шуд. зикр мегардад, ки Муҳаммадризо Қувватов ва Фаррух Маҳмудов то даври чорякфинал баромада, вале дар рақобат барои роҳ ёфтан ба нимфинал аз ҳарифонашон мағлуб шуданд. дар ҳисоби dastavӣ Узбекистон, Эрон ва Кореяи Ҷанубӣ 3 зинаи аввали чемпионатро ишғол намуданд.